салом алейкум дӯстон, ҳамватанон, инчунин обуначии шабакаи Универсал ТВ. Чун ҳар вақта ин барномаи як саволу як ҷавоб мебошад ва дар барномаи имрӯза яъне ки мо тасмим гирифтем ки камакакам бошад тағйирот диҳем. хоб чӣ тағйирот дода мешавад? Бо диққат бошед. Сараввал яъне ки аз видеое ки дар қисми аввали ҳамин барнома мо карда будем, яъне ки ҳамаи шумо огоҳ ҳастед кадом беморӣ буд ки дар сари 1 миллиард аҳолӣ якто рост мебиё, то ҳол бошад беҷавоб мондааст. Ва мо аз байни комментарияҳои ҳамин видео, яъне ки комментарияҳои камакак ҷолибашро айни ҳол бо шумо яъне ки дида мебароем ва ҷавоби ҳамин суолро мехоҳем ки дар видеои имрӯза баҳри шумо бигӯем. Зеро ки фикр мекунам ки ҳарчанде ки идома ёфта рафтан ҳам гирад беҷавоб мондааст, хиёл мекунам агар ки чунин идома ёфта рафтан гирад, шояд барномаам ҳамун ценности худро гум мекунад. Ба ҳамин хотир дар ҳар як видеое ки дар навбат дар оянда мебарояд, ҷавобҳое ки то ҳол наёфтан аз барномаҳои гузашта мо яъне ки якто баҳри шумо мегӯем. Хоб, бо диққат бошед. Аввал ман комментарияро шурӯъ мекунам, яъне ки баъд ҷавоби ҳамон суолро мегӯям, баъд суоли имрӯзаро. хоб, дар видеои аввалине ки мо кардем дар ҳамин барнома комментарияҳои беҳтаринро ман ҷудо кардам. Бо диққат бошед. Амирхоҷа ТВ мегӯяд: салом, бемории лелепуто мебошад? Албатта мо шумо медонем ки лелепуто бениҳоят зиёд ҳастанд дар замони имрӯза, яъне ки ба ин тоғри намебиёяд. хоб, дуюм меравем. Санамгул Эшонова: бемории саратон мебошад? Не, албатта бемории саратонам ин тоғри намебиёяд. хоб, дигариш. хушвақт Маҳмадиев мегӯяд: салом брат, савол зур не ки иқа фикр кардам, дар сарам ҳечи наомад. хайр мехелад баъзе одам сардард мешавад дар чунин суолҳо. Ҳасан Шарипов мегӯяд: агар ҷавоб диҳед ҳам боз ҳам нодуруст ҳаст ки 1 миллиард одамро озмоиш мекунад. шояд ман фикр мекунам и бача намедонам ай чӣ сабаб и гапа мега. шояд хай намедонам чӣ гуфтам инро. Дигариш кас вай мега номаш wwa чӣ хонда мешавад? Касали ғарибӣ бошад мегӯяд. Ғарибачаи тоҷик мегӯяд: ё 8 март бошад ё 8 мартай. хай намедонам и чиро фикр дар назар дора мега. Суман Гулова: шояд наркомандӣ бошад. хато аст. Раб Аллоҳ мегӯяд: ин савол логичест ки ё ҳақиқати ҳол дорад? ҳамоиро дар ҷавоб нависондагием ки ин логически нестай, ҳақиқат дорад. хоб, дигариш. Орфание заболевание, макияж на каждый день, яъне ки номушай мега орфание заболевание. ин хато аст. Анас 01 мегӯяд: ин бемории саратон аст. хато аст. Домло Абдураҳим 2020 мегӯяд: давом надодику? шояд барномаро дар назар дорад, намедонам. Аббос Али: бемории диабет чӣ гунааш? яъне ки шери дӯстӣ парешонхотирӣ. хатоай. хоб, Саёд Сафаров мегӯяд: сибирский язва. албатта инам хато аст. яъне ки мо қариб ки ҳар рӯз аз назар мегузарондем ин комментарияҳоро, ягонтош ҷавоби дуруст надода буд ва мо гуфта будем ки кадоми ҷавоби дуруст медиҳад, яъне ки мо дар вай сердечка зер мекунем ва вайро табрик мекунем. хоб, бо диққат бошед. суоли имрӯзаро мо шурӯъ мекунем. суоли имрӯза чунин аст: аз соҳаи ҳарбӣ мебошад?
военнослужащий бо диққат бошед. США иёлоти муттаҳидаи амрико дар давоми яъне ки пайдоиши худ хеле ки мо медонем яке аз давлатҳои пурқувваттарини дунё ба ҳисоб меравад. яъне ки ҳама тарафа қариб ки давлати пурқувват аст ва дар ҳамин соҳаи ҳарбӣ яъне ки бо бисёр давлатҳорам ҷангидааст дар замони пайдоиши худ ва дар асри 20 барои яъне ки беҳдошти насли наврас барои кӯдакон дар ҳолати ҷанг натарсидани кӯдакон як олоти ҳарбиро яъне ки ба мисли лухтак табдил медиҳанд. яъне ки иҷа шояд камтарак логически мешавад. шумо бодиққат бошед, як олоти ҳарбиро ба мисли лухтак ё ки як афсона табдил медиҳанду истифода мебаранд. дар озмоишгоҳҳои худ ҳатто эълон карда қарор бароварданд ки дар ҷангҳои зидди душман низ чунин олот истифода бурда шавад барои кӯдакон натарсидан аз ин олот. шумо бигӯед ки ин чӣ гуна олот буд ва чӣ гуна яъне ки лухтак ё ин ки афсона дар вай тасвир ёфта буд. шумо фақат ду мазмунашро гӯед, чӣ гуна олот буд ва чӣ гуна лухтак дар вай тасвир ёфта буд. ҷавоб ба мисли барномаи гузашта ҷавобаш 40 сомон мебошад. хай уда чӣ ҳамада кӯшиш кина ёбед. ҷавоби анаки саволи ами якуми ами барномара интизор бошед. кадом беморӣ буд ки дар сари 1 миллиард одам якто рост мебиё? агар гуфтем 9 миллиард мешуд, шояд ами беморӣ 9 то бошад, 8 миллиард бошад 8 то, 7 миллиард бошад 7 то. хулоса ин ба забони русия бо диққат бошед, синдром оборотная, яъне ки мегӯяд редкая генетическая мутация форма врожденного гипертрихоза, яъне ки бемории гипертрихоза. ба ҳамаатон фаҳмо шуд, яъне ки ин бемории гипертрихоза будааст. мега это один из самых редких заболеваний в мире, которые страдают 1 человек из миллиарда. яъне ки беморӣ бениҳоят кам аст ки аз байни 1 миллиард якто рост мебиё. мана расмша мо мемонем дар иҷа хай намедонам. бине шумо шинос шавед, анами 3 нафар духтаре ки мебине, инҳо ҳар сеашон аз як оила ҳастанд, яъне ки апахӯар ҳастанд дар Ҳиндустон ва ана ин дигаришай диден, яъне ки ин чунин беморӣ буд. ба ҳамин хотир барои саволи имрӯзаам гуфтагӣ ба ҳаматон бурборӣ пешравӣ хоҳонам. фикротона нависе, мо чӣ гуна суол баҳри шумо дар барномаҳои оянда пешниҳод созем. фикрҳои шуморо интизорем. то барномаҳои дигар шоду сарбаланд бошед. хай дӯстон.